салом алайкум дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Бародару рӯзи ҳар яки шумо ба хайр ва шодӣ бошад ва ҳар ки ҷое бошед худованд аввал нигаҳбонтон бошад ва чоюча. Ва баъдан дар навори имрӯзаи мо травертин бисёриё мегуфтанд ки фасади ранга ё ки беҳтарин фасад пешкаши шумо бигардон. Бародаро, мо ҳадисаи серкорира роҳис гап успед накардесем наворомона монтаж кунем, дар канал партоем ва пешкаши ҳар яки шумо бигардонем. Ай ҳаматон узри зиёд ва ба вақти ёфтагӣ иншаалло наворора монтаж карда ва пешкаши шумо мегардонем. Бародаро, иҷа тарзи коркардаши несте, ба чӣ хотир ки рост гап навори тарзи коркард гирифтагӣ нестем, ба ҳамин хотир тарзи коркардаши несте ва ина чистаҳои ремонташ декоративни фасад. Касоне дар маъқулае метавонанд дар ҳамин номерҳои болои экран мондагӣ банависонанд дар WhatsApp имо иншаалло нашоти нарху наво суҳбат мекунем ва ремонтам мекунем. Ва як чизи дар ногуфта намонам бародаро, бисёриёт менависонем ки равои далнияк мерае ё не, ё ки мо ай раҳи дурем ва чӣ хеле мешавад. Бародар, ҷои хомона битед, нарху навомон тоғӣ бигирад, иншаалло мием ремонтҳои беҳтарина барои ҳар яки шумо мекунем бародаро. Ва чӣ намуд ремонти маъқултоне, амун намуд падоби суратдорӣ ремонт мекунем, пешкаши шумо мегардонем. ва худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад, дастгира фаромӯш намекунем. Фикротонро дар комментария интизорум, ҳамун лайкҳои бобогиро бомонем бародаро ва худованд нигаҳбонтон то навораи ояндаи моро.